ба номи худо ва арзи сипос, дӯстон, бародарон ва хоҳарони азиз, имрӯз ман бо як паём ба шумо муроҷиат хоҳам кард. Паёми кӯмак, паёми дастгирӣ. чӣ тавре ки шумо ҳамагон медонед, тақрибан 15-25 нафар рӯзҳое мешавад ки то 30 нафар ба маркази тоҷикон барои кӯмак муроҷиат менамоянд. қисми онҳо барои кӯмаки ҳуқуқӣ, қисми онҳо барои кӯмаки молиявӣ ба мо муроҷиат мекунанд. ва аз сабабе ки имконияти мо маҳдуд аст, мо ба ҳамаи онҳо дар кӯмаки молиявӣ кардан зурамон намерасад. ва пас аз ин ҳодисае ки бо бародарамон Иззат Амон рӯҳ дод, мо дар маркази тоҷикон ба хулосае омада будем ки дигар ба он ҳамватанонамон ва шахсоне ки ба марказ барои кӯмаки молиявӣ муроҷиат мекунанд, кӯмак нахоҳем кард. чунки ба он шахсоне ки Иззат Амон кӯмак мекард, ҳозир ҳамин шахсон дар шаҳри Душанбе бар зидди Иззат Амон нишондод дода истоданд ва Иззат Амонро дар содир намудани ҷинояти қаллобӣ муттаҳам карда истодаанд. ва пас аз ин мо ба хулоса омада будем ки фақат маркази тоҷикон ба муҳоҷирон кӯмак ва ёрии ҳуқуқӣ мерасонад. аммо ба мо ҳар рӯзам гӯем хато намекунем, 2 нафар ё 3 нафар барои кӯмаки молиявӣ муроҷиат мекунанд. ба касе маблағ барои табобат лозим аст, ба касе маблағ барои рӯзгорашро пеш бурдан, ба касе маблағ барои иҷораро супордан ва ба касе маблағ барое ки чипта харида ба ватан баргардад. чӣ тавр ки дар боло қай кардем, имконияти мо маҳдуд аст ва мо наметавонем ба ҳама кӯмак расонем. ва пас аз муроҷиат намудани бародарамон Ҳамза, ки падари Умарҷони яксолаи 9 моҳа мебошад, дар бори аввал вақте ӯ ба мо муроҷиат кард, мо ба ӯ раъд кардем. вақте ки Ҳамза дар бораи писараш ба мо нақл мекард, сурат, ҳуҷҷатҳои бемориашро ва видеои ӯро нишон медод, ҳарчанд ки мо медидем, диламо реш месӯхт, аммо мо ба ӯ гуфтем ки мо дигар ин гуна иқдомро пешан намекунем, чунки дидем оқибаташ чӣ шуд. ва дирӯз Ҳамза боз дубора ба мо муроҷиат кард ва гуфт ки вазъи саломатии писараш бад шудааст ва ҳоло дар яке аз беморхонаҳои шаҳри Москва дар реаниматсия мебошад ва табобат гирифта истодааст. 2 рӯз нигоҳубин мекунем, камтар ба ҳуш мебиёримша ва ӯро ҷавоб медиҳем, аз сабабе ки ӯ шаҳрванди хориҷӣ мебошад, шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ва страховой медицинский полис надорад. ва барои ҳамин гуфтанд ки агар ӯ хоҳиши идомаи табобат бошад, ӯ бояд барои табобати фарзандаш 150 000 рубл пардохт намояд. аз сабабе ки ӯ худаш муҳоҷир мебошад ва писарашро барои табобат ба Москва овардааст, аз сабабе ки бемории ӯро дар ҷумҳурии Тоҷикистон табобат кардан натавонистанд, ӯ маблағҳои ҷамъкардаашро то имрӯз ба табобаташ сарф кард ва имрӯз муҳтоҷи ману шумост, бародарон. ва чӣ тавре ки ӯ худаш нақл кард ва аз ҳуҷҷатош бармеояд, ҳуҷҷатҳои таъш, Умарҷон бо бемории сурхруда гирифтор мешавад ва рӯз ба рӯз аҳволаш бад мешавад ва то вақте мерасад ки ӯ аз хурдан мемонад ва беморон рудаи ӯро табобат ҷарроҳӣ карда трубочка монда, бо тариқи трубочка афход медоданд ва ҳоло ин бемории сурхрудаи ӯ сиҳат ёфтааст. аммо пас аз сиҳат ёфтани аз ин беморӣ, ӯ ба бемории леганстрахияи дараҷаи 1 ва 2 мубтало гаштааст ва рӯз ба рӯз аҳволи ӯ бад шуда истодааст. ва ҳоло бошад ба ғайр аз ин касалӣ боз ба касалии параличи
торҳои овоз гаштааст, паралич галасовых связок ва духтуро гуфтанд ки агар тобат накунад шояд ӯ аз гап задан ёки аз сухан рондан монад ва барои ҳамин ӯ маҷбур падараш Ҳамза ба назди мо муроҷиат карда бо чашмони гирён хоҳиш мекард ки мо ба ӯ кӯмак кунем ва мо дубора ба хулосае омадем ки он иқдоме ки бародарамо Иззат Амон оғоз карда буд ва ба шахсони муҳтоҷ хусусан ба беморон ки ба бемории вазнин гирифтор шуданд кӯмак мекард, мо онро идома диҳем ва аз ҳамин сабаб мо ба шумо муроҷиат карда хоҳиш карда истодем, илтимос карда истодем ки кӯмаки худро дареғ надоред то додари мо Умарҷон шифо ёбад ва бо хандаҳо ва овозҳои худ падару модар ва моро хурсанд намояд. Бед мо ҳамакаса ӯро дастгирӣ намоем ва кӯмаки худро расонем. ҳамин бонки кортӣ ва рақами телефоне ки дар зери навор мебинед, ин ба падари Умарҷон Ҳамза тааллуқ дорад. рақами телефонашро барои он мондем ки дар ҳолати зарурӣ шумо метавонед худатон занг занед ва саломатии Умарҷон пурсон шавед. аз шумо хоҳиш менамоям ки бед ҳамакаса дар якҷоягӣ ба Умарҷон дастгирӣ намоем ва ин иқдомро идома диҳем. маркази тоҷикон ба кӯмак намудан ба шахсоне ки бемор ҳастанд кӯмак менамояд ва ин иқдомро идома хоҳем дод. мо инро фақат бо дастгирии шумо бародарон, хоҳарон, апаҳои азиз метавонем идома диҳем ва аз шумо хоҳиш менамоям ки муроҷиат ва дархости падари Умарҷонро рад накунед. аз шумо, аз ҳаматон илтимос менамоям ки ба Умарҷон кӯмак намоед. касе чӣ қадаре метавонад кӯмак намояд. боварии комил дорам ки бо дастгирии шумо Умарҷон сиҳат мешавад ва калон шуда ба ватан ва миллати худ хизмат хоҳад кард. боз як бор дигар аз шумо хоҳиш мекунам ки ба Умарҷон кӯмак намоед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. то боздид.